марҳилаи ниҳоӣ вазни то 75 кило. мубориз мунавваров варзишгаре ки хилати сафед дорад. волейболшои сафед устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ мубориз мунавваров шаҳри душанбе. волейболшои қабул устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ еваштичи убай. ҳар ду варзишгаре ки муаррифӣ шуданд албатта сарчашмаи мӯътамад аз ҳамон гӯштини миллӣ ва баъдан ҳам баргашт ба гӯштини самбо буд ки ҳар ду ҳам узви мунтахаби самбои ҷумҳурии тоҷикистон буданд. мубориз мунавваров дар чемпионати осиё ҳам барандаи медали биринҷӣ 2 маротиба ва боз ҳам деваштиҷи убайд ҳам дар чемпионати осиё миёни ҷавонон қаблан ҳангоме ки дар вилояти суғд тамрин мекард хеле ҳам ҷолибу олӣ бадан ба деваштиҷ. шуруъ аз соли 2010 бо ташаббусҳои бевоситаи мубориз дар давлати мо пешвои маъзами рақобати ниҳоӣ акнун ба наврӯз иштибоҳ ҳам роҳ доду имтиёзро аз даст дод. оварда. шумо як фикр кунед, калимаи наврӯз инсин калимаи тоҷикӣ аст, яъне ки рӯзи нав. акнун кашола додани вақт ин лаҳзаҳое ки ҳар ду ҳам сари остинро мегиранд. дар идомаи мубориза матлабе ки мехоҳанд албатта ин ҷо ҳам бештар дар ҷараёни нерӯсанҷӣ нишон диҳанд ҳамон амали сари китф аст. вагарна дигар ҳолатҳо ҳаллуки беруна ҳам ба тартиби дурусте ки мунаввар хост мубориз хост мунавваров амалӣ нагашт. таҷрибаи бештарро ҳам омодагӣ ва омӯзиши бештарро ҳам деваштиҷ аз мураббиён дар вилояти суғд омӯхт ва мубориз мунавваров бошад таи чанд сол ҳам таҳти роҳбарии маҳмад шаҳиди сулаймонов тамрин мекард, замоне ки сулаймонов сармураббии мунтахаби самбои кишвар буд. ва гуфтем ки зиёда аз 2 сол мунавваров беш аз 2 сол бале ки аз мусобиқаҳо ва умуман дар фаъолияти худ як дигаргуниро ворид кард ва 2.5 сол аз майдонҳои мусобиқот дур монда буд ва баргашти ин паҳлавон ба майдон дубора андаке омода набуданашро ҳам бинандаи закӣ хуб эҳсос мекунад, аммо аз ҷиҳати таҷриба худ кӯшиш мекунад ки ин иллат мушкилот ва ҷузъиётҳоро билкул пӯшонад. ҳоло акнун дар марҳилаи ниҳоӣ он қадар беҳтар нест вазъаш, чунки имтиёзи баданро аз даст додааст. мубориз дар марҳилаи аввал ҷаҳонгир файзовро шикаст дод ва баъдан ба даври дуюм баромад ва шердил алмосов аз ӯ шикаст хӯрд. баъдан ин дуюмин баданест ки деваштиҷ убайдӣ хеле хуб ба дасташ меорад бо ҳамон як амалаш. чун пешбо инҷо ҳаракате ки ҳарифро ба ҳамон ҳолати тағйир додани мувозинат ва дарёфти имтиёз хеле ҳам имконпазир аст. 2 имтиёз дар ҳамон як амали маъмулии деваштиҷ хуб ба даст омад. баъдан ҳам гуфтем ки мубориз дар рақобати сеюм фаррухҷон баротовро шикаст дод ва бо қандил ҳам мубориз мунавваров дар рақобати ниманиҳоӣ хеле хуб ҳунарнамоӣ кард ва мубориз бо тафовути начандон бештар дастболо шуд ки ҳоло ҳаққи ширкат дар марҳилаи ниҳоиро пайдо кард. охирӣ барои ҷои сеюм ҳайдари саидкабирзода, абдураҳмонов, оламафрӯз ҳар ду ҳам аз шаҳри душанбе. дақиқаи 4 муборизаи паҳлавонон
дар марҳилаи ниҳоии вазни 75 кило. боз ҳам як ҳаракати хеле беҳтар буд. вақте довари марказ имтиёз медиҳад ё довари кунҷи якеаш як овоз ба инобат гирифта намешавад, лоақал дар ин ҷо бояд ду нафар ин фикрро тасдиқ кунанд. аз ин хотир хусрав шоев баҳогузорӣ кард баъд ёне ки ду довари кунҷӣ инро инкор карданд ва баъдан бекор шуд. манзур аз ишора ба инобат гирифта нашуд. мубориз мунавваров алон дар дақиқаи охирин андаке фаъолтар шуд, чунки барояш роҳи дигар вуҷуд надорад. сониҳаҳои охирини нирӯсанҷии паҳлавонон дар марҳилаи ниҳоии вазни 75 кило. огоҳӣ инҷо ҳам ба деваштич убайдӣ дода шуд. таваққуф барои тартиби дурусти камарбанд ва хилати паҳлавонӣ муваффақе ки ҳоло ду бадан дорад. мубориз аслан дар ҳамон дақиқаи аввал чун як амали беҳтар ҳамон таваҷҷуҳаш барои иҷрои ӯ буд ва ҳоло ҳам ин кофӣ нест. ишора мекунад эътироз дорад ки деваштич гӯштин гирад ва баръакс барои ин паҳлавон имкон вақт хотима ёфт ва деваштич бо ҳамин натиҷа бо ду бадани ба дастовардааш деваштич барандаи медали чилои ин вазн шуд. анакнун дӯстони азиз, рафта паҳлавонони номдор ҳам дар қисматҳои ниҳоӣ гӯштин мегиранд. мин ҷумла мубориза барои ба даст овардани мақоми сеюм ва ҳамчунин мубориза барои ба даст овардани медали тилло паҳлавонони 80 килогаро ба майдон меорад. ду паҳлавоне ки якдигарро хуб медонанд, хуб мешиносанд ва аз ҳунари якдигар бохабар ҳастанд. ҳайдари саид кабирзода паҳлавонест ки таҳти роҳбари парвиз собиров машқ мекунад. ҳамчунин оламафрӯз абдураҳмонов низ дастпарвари мактаби варзиши парвиз собиров ва ҳамчунин бародари худ муҳаммад абдураҳмонов аст.